Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 7 майи соли 2021 мебошад. 1000 рубл 151 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавор мон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. Аз 85000 сомонӣ нархҳо сар мешаванд ва хонаи кредит ҳам ҳастай. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хади хона ва дар куҷо шумо дар коред. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Якум сар мекунем аз ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, пеши автодромда, лаби роҳи Калон. Канализатсия дорад, обам дорад, аз 17 то 18 сотик замин дорад. Се этажа хона, яъне якуму дуюм ошуна плюс мансард, магазин дорад, бо ду этажаи дига хона дорад. Дарвоза отдельна бо ремонти замонавӣ таъмин кардагӣ. Нархаш бо маслиҳата. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед, иншоалло савдои хуб мешавад. дуюм хонаи фурӯшӣ аз Бустон мебошад, Чкаловск. як хонага квартира дар 5 ошуна, бинои советӣ. худи бино аз 5 ошуна иборат аст. бо масоҳати 50 метри квадратӣ хона бо ремонт мебошад ва бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар кӯчаи Московский назди гостиницаи Сино ва мактаби Даҳда қарор аст. нархаш 150 000 сомонӣ. расидем ба шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 4 ошуна, бинои новостройка. худи бино аз 4 ошуна иборат аст бо масоҳати 32 метри квадратӣ. хона қарор аст дар поёни гипрозем ва соҳибаш мегӯяд ки хонара бо ҳама ремонтҳояш месупорем. нархаш 130 000 сомонӣ. алишам мешавад, метавонем баъзор вариантотона пешниҳод кунед ва савдоам мешавад. омадем ба Хуҷанд. як хонага квартира дар 4 ошуна, бинои советӣ бо масоҳати ҳамагӣ 24 метри квадратӣ. хона бывши хобгоҳ мебошад, назди Гулбаҳор ва политехнический институтда. нархаш 85 000 сомонӣ. савдоам мешавад. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира дар 2 ошуна, бинои советӣ бо масоҳати 34 метри квадратӣ. хона дар Пахтакор қарор дорад. шаҳри Хуҷанд. дом худаш аз 3 ошуна иборат аст. нархаш 150 000 сомонӣ ва дигар савдо намешавад. нархи охиршай ва соҳиби хона илтимос мекунад ки беҳуда занг назанед. марҳамат. боз баргаштем ба шаҳри Душанбе. ҳамин ман комментариёра мехонам. вастанном аз шаҳри Душанбе ҳами гипрозем 9 километр 46 мардон ва саховат хоҳиш мекунанд. дӯстони азиз, гипрозем ва 9 километр дар хонаҳои арзон ёфта мешавад, не ки мутаассифона дар 46 саховат тимболе мардонда хонаҳои арзон қариб ки нестанд. пешкаши шумо наята хона аз новостройка мекунем. ду хонага квартира дар 14 ошуна, бинои новостройка бо масоҳати 55 метри квадратӣ. хона бе ремонт мебошад. коробка дар 46 микрорайон қарор дорад. 1 метри квадратиша $405 фурӯхтестанд.
нархаш 263 000 сомонӣ мешавад, бо савдоам мешавад. расидем ба вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар. як этажа ҳавлӣ мебошад, 5 сотик замин, як дар хона беремон мебошад, яъне коробка, об, свет, канализатсия дорад, лаби роҳи калонда. нархаш 120 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, як хонага квартира дар 8-ум ошона, бинои новостройка бо масоҳати 40 метри квадратӣ, хона беремон мебошад, коробка. қарор аст дар Дружба народов, дӯстии халқҳо, шабчароғда ҷойгир аст. хона тайёрай, мегирен, ремонта сар мекунен, лифто кор мекунанд, ванна, туалет, линолеум харидагӣ тайёрай, ёш падарка ба гуфти соҳиби хона. ва худи бино аз 9 ошона иборат аст. нархаш 148 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 1 сотик замин, 3 дар хона, нархаш 170 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад ва кредитам дода мешавад. дар як фундамент 4 хона сохта шудааст, сеташ фурӯхта мешавад. хонаҳо дарун ба дарунай. дар 46-ум микрорайон қарор дорад, мега соҳиби хона, не ки бодаҷи нависага ки 10-ум базада. И 10-ум база аз шаҳр берунай, аз 46-ум микрорайон то ноҳияи Рӯдаки, яъне Ленинский район, ҳамун роҳ дамерай, ҳамун тарафодай, аз шаҳр берунай. маршруткаи 41-45 меравад, ҳуҷҷатош 100%ай, сертификат тайёр карда истодаем барои фурӯш. мега соҳиби хона, чихе ки гуфтем, нархаш 170 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, як хонага квартира дар 9-ум ошона, бинои новостройка бо масоҳати 46 метри квадратӣ, хона коробка мебошад, яъне беремонт. дом худаш 12 ошонага мебошад, 2 то лифт дорад. нархаш 135 000 сомонӣ. соҳиби хона мега ки биёен аз наздик маслиҳат мекунем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 2 хонага квартира дар 7-ум ошона, бинои новостройка, худи бино аз 10 ошона иборат аст, бо масоҳати 54 метри квадратӣ, коробка. бино назди лаби роҳи калондай, назди Газпромда. дом буд шудагиай, барои ремонт омода аст. нархаш 155 000 сомонӣ, савдоам мешавад, алишам мешавад. мошини хуб қатиам алиш мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, яъне графзавода, 3.6 сотик замин мебошад, 4 дар хона, баня дар дарунаш, обши хонаҳош 100 метри квадратиай, 5 то дари расистки дорад, бо $1000 тахта харидагӣ ҳаст. нархи хона 20 000 $ мебошад, срочно фурӯхта мешавад ва савдоам мешавад, алишам мешавад. ба духонагаи коробка дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай, WhatsApp дорам. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, бывший Ленинский район, деҳаи Ҳасанобод. 3 хонага мебошад, 2 хонаи 5 метра, 1 хонаи 7 метра дорад, бо 10 метр калидор. тапчан дорад, таги тапчан, подвалай. 6 сотик замин, кухни, аловхона, баня, ҳоҷатхонаам дорад дар берун. нархаш 160 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад.
ва агар ягон хона бошад дар доми новостройка коробкаам бошад алишам мекунам. ҳавлаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе тарафҳои пивзавода 3 ё 4 сотик замин мебошад. 5 дар хона дорад: коридор, кухни, об, свет, доимӣ, ремонти миёна. Нархаш $45,000 мебошад. Марҳамат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. Подписчики худ монай, аз номи канали Dom TJ гап занед, савдои хуб мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсоюз 4хонага мебошад бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 3-мошина. Бинои советӣ. Худи бино аз 4 шона иборат аст. Дар пешаш бозор, лави раҳда, мактаб, боғча дар наздаш, ҳамаи маршрутка ҳаст. пеши мости автовокзалда. Правсоюз дохил мешавад дар ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. нархаш $60,000 бо савдоам мешавад. аз номи канали Dom TJ гап занед. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. То боздид, барори кор шумода.